Салом алейкум, хуш омадед ба канали Абдуллоев. Ман имрӯз ба шумо панҷ секрети андроидро нишон медиҳам, ки шумо бояд инро донед. Як: истифода бурдани телефон бо рӯй. Баъзан вақт дар зимистон аз сабаби хунукӣ ё ин ки аз дигар сабабҳо бо даст телефонро кор кардан душвор аст ва барои ҳамин программае ҳаст бо номи EVA Facial Mouse, ки бо истифодаи ин программа шумо метавонед телефонро бо рӯи худ идора намоед. Ин программаро метавонед аз Play Market скачать кунед. Music by Ду: калон кардани экрани телефон. Барои пиронсолон ва шахсоне, ки биноияшон он қадар соз нест, душвор аст экранҳои телефони андроид, яъне смартфонҳоро дидан. Барои ҳамин андроид настройкае дорад. Ба настройка дохил шуда, My Device ва Accessibility ба Vision дохил мешавем ва дар он ҷо Magnification Gesture аст, онро гирён мекунем ва баъд аз он ба ҳар куҷои экран ки ду маротиба зер кунем, экран калон мешавад ва мо метавонем он чизе, ки дар экран аст, калон карда бинем. Сеюм: соат барои кушодани коди телефон. Music Шумо мехоҳед, ки ҳар рӯз кодатонро иваз кунед, вале аз он метарсед, ки коди телефонатонро фаромӯш мекунед. Пас шумо бояд программаи Screen Lock Time-ро аз Play Market скачать кунед. Ин программа тавре тарроҳӣ шудааст, ки соати телефон чанде бошад, коди телефон ба ҳамон иваз мешавад. Чор: нигоҳ доштани заряди телефон. Барои зиёдтар нигоҳ доштани заряди телефон шумо бояд дар рӯи экрани худ ягон акси сиёҳ, яъне ки ягон фони сиёҳ монед, ки заряди телефон камтар меравад. Вақте ки ягон картинкаи ҳарранга монед, равшании экран зиёд мешавад, барои ҳамин заряди телефон кам мебарад. Панҷ: бозии пинҳонии андроид. Аз андроиди 2.6 сар карда то ин ҷониб худи андроид дар ҳар як телефон бозие пинҳон кардааст, ки шумо метавонед ба настройка дохил шуда, ба телефон, яъне ки About телефон дохил шавед ва дар болои андроид версия, версияи андроидаш якчанд бор зер кунед ва ҳамин тавр лолипоп меборад ва лолипоп ду бор ҷиҳда, сеюмбора зер карда местед ва чӣ хеле ки мебинед, ана ҳамин бозӣ мебарояд. Дар канали мо подписаться кунед, то аз дигар видеоҳои мо бехабар намонед. Ин видеоро имрӯз ба дӯстонатон равон кунед. Music by